Ассалому алайкум дӯстон, хушомадем ба шабакаи мо. Инак чанд дақиқа пеш турнири UFC 271 баргузор гардид, ки дар муҳорибаи асосии турнир реванш байни чемпиони UFC дар вазн миёна Исраил Адесаня ва давталаб Роберт Витакер шуд. Дар ин навор мо ба шумо натиҷаи муҳорибаҳои асосии турнир ва реаксияи Ҳамзат Чимаевро дар ғалабаи Исраил Адесаня пешкаш мекунем. Моро бо лайк дастгирӣ кунед. Мо боша наворро оғоз мекунем. оғоз мекунем аз якум муҳорибаи карди асосӣ, ки муҳориба дар вазни сабук байни бародари афғони мо Насрат Ҳақпараст ва Боби Грин шуд. ин муҳориба тамоми 3 раунд идома дод ва дар натиҷа Боби Грин бо қарори доваро ғалаба ба даст овард. мо ба Насрат Ҳақпараст ва дастаи ӯ сабр ва дар оянда бурдборӣ хоҳонем. боз як муҳорибаи дигар дар вазни сабук байни Ренато Майкано ва Александр Хернандес баргузор гардид. ин муҳориба дар дуюм раунд ба анҷом расид. Ренато Майкано дар дуюм раунд Хернандесро нафасгир карда пирӯз шуд. сеюм муҳорибаи асосии турнир ин муҳорибаи рейтингӣ дар вазни миёна байни Ҷаред Канонир ва Дерек Брансон шуд ва дар ин муҳориба Ҷаред Канонир дар охири дуюм раунд Дерек Брансонро бо тариқи нокаути техникӣ шикаст дода ғалаба ба даст овард. ва дӯстон, бояд гуфт ки бо эҳтимоли калон Ҷаред Канонир довталаби навбатӣ барои камарбанд хоҳад шуд. дуюм муҳорибаи асосии турнир муҳориба дар вазни вазнин байни ду нокаутёр Дерек Луис ва Тай Туйвас шуд. ин муҳориба дар дуюм раунд ба фоидаи Тай Туйвас ба анҷом расид. Тай Туйвас дар дуюм раунд Луисро ба нокаут рӯй карда панҷум ғалабаи пайдарҳами худро ба даст овард. мегзарем ба муҳорибаи асосии турнир, муҳорибаи унвонӣ дар вазни миёна, реванш байни чемпион Исраил Адесаня ва давталаб Роберт Витакер. дар якум муҳориба Адесаня дар дуюм раунд бо тариқи нокаут пирӯз шуда буд. ин реванши онҳо бошад тамоми 5 раунд идома дод ва дар натиҷа Исраил Адесаня бо қарори ҳамаи доваро ғалаба ба даст овард ва камарбанди худро бори чорум ҳимоя кард. мо Исраил ва мухлисони ӯро табрик мекунем. муҳорибаҳои пурраро дӯстон метавонед дар телеграм канали Паҳлавон тамошо кунед. ссилкаи телеграм дар описани видео. ҳозир боша реаксияи ситораи UFC Ҳамзат Чимаевро дар ғалабаи Исраил Адесаня пешкаш шумо мекунем. Ҳамзат Чимаев дарҳол баъди муҳориба дар Твиттер чунин навишт: Адесаня барои ман пули осон аст, гӯштинги ӯ 0 аст, ман ӯро дар якум раунд мекушам, навиштааст Чимаев. дӯстон, худи шумо оиди баромади Исраил чӣ фикр доред ва ба фикри шумо Ҳамзат ӯро шикаст дода метавонад ё не? ҳатман фикротонро нависед. дар ҳамин ҷо навори мо ба поён мерасад. раҳмат ки то охир тамошо кардед. дар наворҳои навбатӣ вомехӯрем. хонаободу сарбаланд бошед.